ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Дӯстони меҳрубон, айни ҳол ма қарор дорум дар корвон дар панҷум дарвоза дуюм дукон. ба назар бигиред, панҷум дарвоза и тарафи элеган, тарафи мираж астай. Дӯстони азиз, анами дар дуюм дукон қарор дорум. Дар инҷа киртаҳои туркияй ва чӣ хеле бисёр хоҳиш карда буданд яду подписчики ман, яду хоҳари азиз, анами дар бораи киртаҳои ҷинс ман маълумот метиҳам ва дигар намуд киртаҳоро низ нишон метиҳам. Анами киртаҳоро бинед дӯстони азиз, ана ин намуде ки римен дора, и 200 сомон ай нархиш, нархи фурӯш. Ана ин намудуш нигиндор 250 сомон ай, ана ин халатворуш 230 сомон ай. Анами нархҳои ами киртаҳо аз 200 сомон то 300 сомона. Ин ҳамааш киртаҳои туркияй, анами ҷинсо. бинед ҳар намуд модел кати, ҳар намуд фасон кати. Марҳамат тамошо кунед. Ана ин намудоша бинед, ана ин вишивкадор 220 сомон. Бо арзон мешавад дӯстони азиз. Касоне ки анами киртаҳоро харидорӣ кардан мехоҳед, марҳамат мисол хешу таборутона равон кунед. у шахсоне ки берун аз ватананд, баъд харидорӣ кунед. дар ин дукон боз ана ин хел абайё ҳаст дар фурӯш. ин абайё 250 сомон. оз бо аз наздик дигар намудошам нишон метиҳам. ана бинед духтаро, ана бинед бародарои азиз ки барои хоҳарон ё ин ки ҳамсарону модаронатон харидорӣ кардан мехоҳед, марҳабан назар андозед. беҳад анамин киртаҳои хушрӯ, пахтагин, сифатошон хеле хуб астай. ҳамин истеҳсоли Турсияра марҳамат назар андозеду интихоб намоед. ана ин шанела бинед, киртаи шанел, ана инаш боша сиёҳ абаяй, абаяям 250 сомон. чӣ хеле нав қайд кардам. боварӣ дорум ки барои ҳамин хонумои мо хеле зебанда ҳастанд чунин киртаҳои. и дусе ранг, дусе модель дора. баъд ана инора бинед ки мада беҳад маъқул шидан. ина ин киртаҳои новинка дӯстони азиз, инам туркӣ, ино нархошон 165 сомонӣ. бинед ира материалаш беҳад материали анамин сабуки пахтагӣ. бинед дар чанд ранг астай. остиноша бинед чӣ хел вайш хушрӯвай, модели хушрӯвай, дизайнаш хушрӯвай. бинед киртаҳои анами хел озоди беҳад зебои. ана бинед рангошам чӣ хел зебандаай барои духтарои азизи мо. рангои дилкаш. бинед дӯстони азиз, назар кунед. у шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, ана бинед аз ин тараф дигар намудошама шумода пешниҳод мекунам. ана ин вишивкадорош бо ҳаст аз ин тараф. ино 200 сомони нархошон. ино алакай материалош дигар хелай камакак ғафстаракай материалош. ана ин тарафа назар кунед, чанд намуд модель дора. марҳамат рангоша бинед, фасоноша бинед чӣ хеланд. баъд омада бемалол харидорӣ кунед. ана дӯстони азиз, ана поёнда бо дигар моделҳо аст ки бевосита зебанда астай барои бонувони мо. ана вай сиёҳа бинед, ӯ киртаи беостинаю аз болош бонам хе кофта дора. 200 сомон, 150 сомон. ана ин паплино, ино 165 сомонӣ. ана ино шалакай материалош ҳамчун бамбуки хныкай. бинед ана ин намуд аста резинкай. ин материалаш резинкаҳои тоза ки пад намезана. чӣ хел вишивкаи хушрӯ дора. ина ӯзма дигар рангошам ҳаст, бо нишон метиҳам. ана иноша бинед дӯстони азиз, инаи алакай беостин. ин 200 сомон. безрӯфкафкои дарози беостин ҳамчун абай. ино 200 сомон. ино ҳам ҳамат истеҳсоли Туркияянд.
шахсоне ки мисол бисёртар аз анамин киртаҳо истифода мебаранд медонанд ки анамин мол беҳад моли хуб аст. ана ин тарафора бинед, инам материалаш хушрӯ, ана вай киртарубашкои дароз остиношам бинед чӣ хел хушрӯваям 200 сомон 180 метиян. ана назар андозед дӯстони азиз, дигар намудҳошам ҳаст аз ино. ҳар намуде ки шумо мехоҳед ба хости дили бонувони азизи мо пешниҳод карда шидагиай. набинед озима кӯшиш мекунам бо ай наздик анамин киртое ки жемчуг доранд бо хушрӯтарак нишон тиём. анаи дӯстони азиз, ин материалаш резинка остиноша бинед чӣ хел хушрӯ духтагиай. бинед дӯстони азизи мо, анаи абайёра бинед. анаи абайёи беҳад хушрӯанд аз сабабе ки ино дар боло ҳастанд овезон карда шидагиай яхе хушрӯ гирифта нашид. вале ман кӯшиш кардам. бинед чӣ хел абайёи хушрӯ, ино ҳамаш истеҳсоли Туркия, нархи оптови ино 250 сомониай. бинед боварӣ дорум ки агар барои дона омадед аз номи канали мо гап задед, хедлар дона ҳам шумо 250 сум мехаред. ана инамуд рубашкора бинед, холхолакора. анами абаяям хушрӯвай бинед 250 сомон. қафоша бинед чӣ хел хушрӯвай турру гармошка. ана ин пешай остиношам бинед чӣ хел хушрӯ карда дизайн кардагиай. аз ин тараф назар андозед киртарубашкои дароз. инам ҳамин материалаш беҳад хушрӯвай духтаро, дӯстои азиз. ана ин тараф бо ҳаст. ана ин рангои киртае ки гуфтам ози вишивка задагӣ бинед. балотви дора, розви дора, баъд сирх дора. ана бинед ами розвишам хушрӯвай бисёр зебандаай барои бонувони мо. анамин намуд киртоҳое ки мисол озодона мепӯшӣ. ана дӯстони азиз, шахсое ки хоҳиши анамин намуд киртоҳора тамошо кардан доштед, марҳамат назар андозед, бинед ва интихоб кунед. анамин киртоҳора бинед беҳад зиёд астай. дар ин видеои мо ҳамаи ё ҷошидагӣ нестай, ҳамаи инура ман видео накардам. анами киртоҳои ҷинсо моделош беҳад бисёрай, интихобаш зиёдай. ана ин безрукавкаша бинед, ина ин сарафана бинед бе остинай. ин 180 сомон нархиш. дарози хушрӯ. ана дӯстони меҳрубон, хоҳишмандо омада бинед. тамошобинони азиз, бинед озима аз наздикам анавай киртара нишон метим. розвира хушрӯтар бо назар андозед. анаи моделошам хушрӯ. ана инаи рангша бинед, рангшам хушрӯвай. остиноша бинед чӣ хел хушрӯвай. и фасони остинош хушрӯвай. ё киса дора ай ду тараф бо анами хел модели хушрӯ. дӯстони азиз, ана инҷа ма аллакай дигар дукон даем. и аллакай 5-12 рияд астай. бинед ин нуқтаҳои савдояй. анамин намуд кожинкаҳора бисёре аз духтаро, бисёре аз анамин подписчикои ма хоҳиш карда буданд ки пешниҳод кунам. барои ҳамон анаминора ма ози видео кардестам. ино нархошон 160 сомон, 170 сомон. ҳар намудаш ҳастай, ҳар намуд фасон дора. амиҷа чӣ қадаре ки овезонай шумо аҳамиятиед аз якдигариш фарқ мекунанд, ё аз рӯи моделшон, ё аз рӯи рангшон.
бинед хоҳишмандо чӣ хеле ки қайд кардам омада харидорӣ кунед. намуд ино размерои ино аллакай моли бишкекай размерошон то размери 48 то размери 48 бишкек. И 48 бишкек и 42 Туркия ба фикр мешава размеро. Анам хеле фарқ дора. ана дӯстон анай боло бинед айн намуд бетесо ҳозимода шидагиам байни амин ҷавоно байни амин ва ё талабаҳои наврасо ана костюмои ҷинса бинед ва ё 80 сомонӣ анай бетесо 70 сомонӣ 65-70 сомон анай бетесо бо анай намудора бинед 70 сомон 80 сомон ино вайшон анамин сифатшон сифатҳои хубам ки пат намезананд пат намегиранд. баъд анаи поёна бинед 140 сомонӣ анаи спортивниёра бинед чӣ хушрӯвай дарозии ино аз зону поёнтарай. инам анамин вайш сифаташ хубай материалаш беҳад нағзай чӣ хеле ози қайд кардам иноям пат намезананд. баъди амин шуштан пат намезананд. бинед дӯстони азиз ҳар рангаш ҳастай ҳар фасонаш ҳастай ки бевосита ҳар як шахс омада худаш интихоб мекунаву писанд мекуна. ана дӯстон аз ин тараф озима бо шумода пешниҳод мекунам. дигар намудошам ҳаст костюмора шахсое ки костюми ҷинс пурсида буданд намам пешниҳод мекунам. анаи намуд кожанка 150 сомона 140 даметиян. баъд анаи намуд костюмо 90 сомонӣ ино хеле оверсайз меистанд хеле кашолак меистанд хеле кушотан. бо анаин тарафа бинед дӯстони азиз ин ҳаманаму сеюм рияди панҷум дарвоза тарафи чорум дарвоза меравӣ сеюм риyaдай анамиҷада куртора бинед 100 сомонӣ 120 сомон 150 сомон. анаи юбка 100 сомон бо арзон мешава кофточка 80 сомон. ин нархҳо албатта ки арзон мешаванд. ана харидорои азиз вақте ки шумо амисо омадед бо аз номи канали мо гап занед. анамин точкара агар шумо дидед амин нуқтаи савдора амин либосора бо шумода скидка дора тахфиф дора. ана бине дӯстони азиз 70-80 сомон инаи намудо. аз ин тарафам нишон метиҳам баъд тамошо кунед дӯстон. подписчикои азиз анаи намуд кофточкаҳо ҳастай 70 сомон 80 сомон. анаи болора бинед 90 сомон ҳаст 60 сомон ҳаст. анаи бофтагиҳо ҳастанд 80 сомонӣ 100 сомонӣ. анаи поёна назар кунед чанд намудош ҳастай ки бевосита писанди анамин духтаракое ки аз амин либосҳо истифода мебаранд писандшон мебиёяд. баъд анаин дувойкора бинед анавай сиёҳу анаи сери полосатиё ё ҳозир аз продажа шидагия 150 сомонӣ сифаташ хушрӯвай нағзай. баъд анаи сиёҳ сери ва инаин сафед аллакай 240 сомон бо арзон мешава. ино ҳам дувойкаян. кепко рости гап нархша напурсидам. анаи намуд бо дувойкаҳо ҳастай анаи бардовию сери ино ҳам 240 сомон 220 сомон нархш. ана ин тарафа бинед ин тарафдам дувойкаҳо ҳастай иноям нархошон 240 сомонӣ 220 сомонӣ спортивниёш. назар андозед дӯстони азиз. шахсоне ки харидорӣ кардан мехоҳед ана бо нархҳо шинос шавед.
анавай костюмо джинсам анамихе нарх дора 90-80. Бойна иҷада нархи двойко аста и брукаю баъд рубашка дора и нарх 200 сомон бо арзон меша. дар ду ранг аста янаи ранги вай коричневӣ баъд сиёҳ. сиёҳош ҳамчун джинсай ҳамин вайш материалаш ҳамчун джинсай. дӯстони меҳрубон назар андозед, интихоб кунед. ҳанами хел молҳо. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман кӯшиш кардам бар қадри имкон нархҳоро ба шумо бифаҳмонам, гап занам, то ин ки шумо ягон маълумоте ба худ бигиред. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дар паноҳи